иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пасттарин низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. Суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. Телефон барои маълумот 92 730 77 70. салом тамошобинони арҷманд. барномаи иттилоотии криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ шуморо бо рӯйдодҳои ҷиноятӣ ва кирдорҳои барои ҷомеа хавфнок ки дар давоми ҳафтаи сипаришуда аз ҷониби кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ба қайд гирифта шудааст тавассути телевизиони Тоҷикистон шинос менамояд. дар студия бо шумо Морухсор Таваллузода. шӯъбаи вазорати корҳои дохилии дуд дар ноҳияи Фирдавсӣ нафареро боздошт намуд, ки воситаи нақлиётро бо маблағи ҳангуфт оташ задааст. хазинадори ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Амега Фуд пас аз 1 миллион сомониро аз они худ кардан барои рӯйпӯш ва тафтишотро ба роҳгумӣ бурдан боқимонда, яъне 2,5 миллион сомониро оташ мезанад. содир намудани чунин кирдорҳои ба ҷомеа хавфнок дар таҷрибаи тафтишоти падида нав набошад ҳам иҷрои чунин амалҳои бемаърифатона ки нороҳатӣ ба миён мерояд дар баробари милитсия аҳли ҷомеаро ба ташвишҳои ғайриинтизор дучор хоҳад сохт. шарҳи ин ҷиноят дар гузориши навбатӣ. мутаассифона баъзе аз афроди ҷиноятпеша бо мақсади рӯйпӯш намудани амалҳои ҷиноятии худ кирдорҳои ҷиноятии навбатӣ содир намуда ҷурми худро дар назди қонун боз ҳам вазнинтар мегардонанд. чунончи санаи 1 августи соли ҷорӣ тахминан соати 9:30 дар асоси хабари фаврӣ оид ба оташ гирифтани воситаи нақлиёти тамғаи Volkswagen кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ду дар ноҳияи Фирдавсӣ дарҳол ба ҷои ҳодиса яъне кӯчаи Неъмат Қарабоев ҳозир гардиданд. зимни санҷиш муайян гардид ки автомошинаи мазкур на бо нуқсони техникӣ балки қасдан аз ҷониби ронанда Шаҳрванд Ҷураев Муҳаммадшариф Бобомуродович санаи таваллудаш 1984 сокини шаҳри Душанбеи кӯчаи Мирзобоев оташ зада шудааст. номбурда муддатест дар корхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Амега Фудс ба ҳайси хазинадор кору фаъолият намуда дар ин муддати корӣ аз ҳисоби корхонаи мазкур зиёда аз 1 миллион сомониро ба манфиати худ сарф намудааст. санаи 1 август дастгиршуда Ҷураев Муҳаммадшариф бо мақсади рӯйпӯш намудани изи ҷиноятҳои худ маблағҳои боқимондаи корхонаро ки 2 миллиону 496 ҳазор сомониро ташкил медиҳанд бо мақсади гӯё ба бонк супоридан ба воситаи нақлиёти худ ҷойгир намуда ҳангоми дар кӯчаи Неъмат Қарабоев расидан аз рӯи нақшаи пешакӣ таррезӣ намудааш амал намуда ба рӯи халтаҳои пур аз пул сӯзишворӣ бензин пошида автомошинаро оташ задааст. дар натиҷаи сӯхтор қисмати зиёди маблағҳо несту нобуд гардидааст ки гумонбаршаванда бо ин кирдораш ба ширкати ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Омега Фудс зарари калони пулӣ расонидааст. чизҳои севиякам супориш шид ки банкда 3 миллион сум буда гузарондан дар бора. баъд ҳамин ҳолатда истифода ба ҳамин маъмал гуфтам истифода барай рафтам аз заправка бензин харидам. банк рафтанда омадам айкор соатои 9 да чихеле ки мисол супориш буд 7 миллион не 2 миллион гирифтам хатин бурдам раҳда ними раҳда намира гуфтам аввал саатин ки как будто бы анҷода 7 миллион сум сӯхт рафт. да раҳбара бензин рехтам шуд хати мошини ҳамин корхона ҳамаш аҷоиб буд алошта буд. бо назардошти ҳолатҳои мазкур айни замон нисбати Ҷураев Муҳаммадшариф тибқи талаботи моддаи 255 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои қасдан несту нобуд сохтани молу мулк парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда оид ба дигар амалҳои ҷиноятии ӯ тафтишот ҷараён дорад.
چرابین‌های اپراتیوی جستجویی کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر حصار فعالیت پنهانکارانه یک نفر نشعه‌جلاب را به پرده ساخت که در حدود شهر مذکور به پهن و فروش ویسته نشعه‌دار دست داشت. شهروند یادگار مرودخان سال تولدش 1966 استقامت کننده دهه بوستان شهر مذکور برای غیرقانونی نگاه داشتن و من بعد به معاملات برآوردن 1 کیلوگرم ویسته نشعه‌دار نمودی بانکدانه در منزل استقامتیش دستگیر کرده شد. مورد به ذکر است که این مقدار ویسته نشعه‌دار در داخل 172 عدد بسته‌های کاغذین برای داخل قوطی گوگیر جای کردن و به معاملات برآوردن آماده کرده شده بود. یا باید با مقدار چند سو میفروخت تخمینا؟ یک تیشو ما هیچ ماکن نخورم. اگر خریدم 25 میلیون ممکن 25 میلیون سال میشه. تمام. اگر کارمندان میلیسیا این مواد مرگوور را دریافت و مصادره نمی‌کردند شاید به معاملات برآورده میشد و چندین نفر را مبتلای نشأه‌مندی می‌گردانید. کارکرد درست اخبارات اپراتیوی به کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر حصار امکان داد که به حرکت‌های این نشعه‌جلاب نقطه گذارند. گمانبر دستگیر و از روی حادثه پرونده جنایتی آغاز کرده شده تفتیشات پیشکی ادامه دارد. ناظران منطقوی میلیسیا شهر خوجند شخصیت قلابی را معین نمودند که روی راست به مردم فریبی مشغول شده اسباب‌های ساختمانی را از نقطه‌های اجرادهی گرفته من بعد همچون مالکیت شخصی معرفی کرده می‌فروخته است. عاید کردارهای عوام فریبانه بازداشت گردیده اکبر شریفی گزارش تهیه کرده است. شهروند قاسیموف равшан рустамович соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандаи шаҳри хуҷанд бо мақсади ба даст овардани даромади муфт давоми соли равон дар ҳудуди шаҳри хуҷанд ва ноҳияи бобоҷон ғафуров зиёда аз 20 нафар соҳибкорро бо ҳамин шева фиреб кардааст. гумонбар шуда қосимов нордбонҳои сохтмонӣ ва таҷҳизотҳои бетономодакуниро бо баҳонаи дар корҳои сохтмонӣ истифода бурдан ба иҷора гирифта дарҳол бо дигар шахс мефурӯхт. истифода аз ҳамин шеваи классикии мардумфиребӣ имкон додааст ки قاسیموف مبلغی پولی به دست آورده احتیاجات شخصیش را قانع سازد. پیش از لیسه گرفتنم خریدارش میافتم میگرفتم و بوده میفروختم. برای خریدار پیدا کردن شما در یگان اعلام میدادید؟ اعلام نمیدادم. میپرسیدم رفته که لیسه در کار می یا دمکره در کار می یا بیتون میشالکه در کار می من انده های میگفتم. از آنی خودم میگفتم. چند نفر فریب کرد؟ زیاده از 20. از همه مبلغ کلانی که شما فریب کردید چی مقدار است؟ 30,000 сомон. асбобҳои сохтмонӣ бо нархи нисбатан ба бозор арзонтар фурӯхта мешуданд. тавре тафтишоти пешакӣ иттилоъ медиҳад гумонбаршуда бо роҳи фиреб ба боварии соҳибкорони инфиродӣ даромада худро усто муаррифӣ мекард ва озодона танҳо бо нишон додани нусхаи шиноснома ва додани рақами телефон асбобҳои иҷоравиро бо ғарази фурӯхтан ба даст меовард. ҳангоми фурӯхтани таҷҳизотҳо низ баҳонаи боварибахш усто муаррифӣ кардани худ буд. ман як объект доштам гуфта برای این объект بوده استفاده میبرم به مدتی طولانی. چند عدد گرفتن در عموم؟ عمومی 140 عدد. چی مقدار ارزشی پولی دارد هیچ ضرر رسونده شده؟ این تقریبا تا 16-17,000 سوم میشه. اینو با یکتا باید کار کردیم گفت объекtle. این همون سویده. جوی پول بچه ها امین اردان باید فروخته. پول بچه های اردان باید کردیم. چند پولی خریدید شما یک عددش؟ یکتون پارچه 70 بود. 70 сомон. аз тақаллубкориҳои равшан қосимов асосан сокинони шаҳру ноҳияҳои хуҷанд ва бобоҷон ғафуров зарар диданд. камтарин зарар 3600 сомонӣ ва аз ҳама бештар 19000 сомониро ташкил медиҳад. қосимов равшан рустамович пудашро усто муаррифӣ намуда норбонҳои сохтмониро гирифта худи ҳамон роз бурда норбонҳои сохтмониро ба дигар одамон мефурӯхт. пушти ҳар як қаллобӣ аз ҷониби равшан қосимов содиршуда манфиатҳои аз дастрафта ва ҳуқуқҳои поймолгардидаи шаҳрвандон меистад. бо оғози парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ нисбати номбурда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. нафароне аз кирдорҳои равшан қосимов зарардида метавонанд тавассути телефони боварӣ занг зананд ё ба мақомоти милитсияи маҳалли зисти худ хабар диҳанд. به شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه بلجوان چندی از شهروندان با عریضه مراجعت نمودند که از جانب شخصانی نامعلوم از نزد منزل‌های استقامتیشان حیوان‌های کلان و میده شاخدار
ба яғмо бурда шуданд. чунончи санаи 24 июли соли 2023 тахминан соатҳои 16 ба 17 шаҳрванд аҳмадзода асомиддин саидалӣ санаи таваллуд 1999 ва маҳмадов муҳаммад ҷумахонович санаи таваллуд 2002 сокинони ҷамоати деҳоти лолазори ноҳияи Данғара бо маслиҳати пешакӣ бо автомашинаи тамғаи некси рақами қайди давлатиаш 4328 кв02 ки ба шаҳрванд аҳмадзода асомиддин тааллуқ дошт тавассути роҳи мошингарди Данғара Балҷувон Ховалин ба ноҳияи Балҷувон омада аз тинҷиву оромии гирду атроф ва набудани одамон истифода карда аз назди деҳаи калтачанори ноҳияи мазкур як сар ҳайвони майдаи шохдори шаҳрванд Раҳмонова Хайринисоро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб мезананд. боз ба ҳамин тарзу усул шаби 29 июли соли 2023 тахминан соатҳои 20 ба 21 ба ноҳияи Балҷувон омада аз торикии шаб истифода намуда тариқи пинҳонӣ як сар ҳайвони калони шохдори шаҳрванд Салимов Наврӯз сокини ноҳияи Балҷувон ки 2000 сомонӣ арзиш дошт ба дохили бағоҷи автомашинаи тамғаи мазкур ҷой карда ба тарафи номаълум ғайб мезананд. аҳмадзода Асомиддин Саидалӣ ва Маҳмадов Муҳаммад Ҷумахонович дар 14 лаҳзаи ҷиноят муттаҳам дониста шуда зарари расонидаи онҳо ба шаҳрвандон зиёда аз 34 000 сомониро ташкил медиҳад. айни замон дар шӯъбачаи тафтишотии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Балҷувон нисбати ин гумонбарвон парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 қисми 3 оғоз гардида тафтишот идома дорад. дар прокуратураи шаҳри Гулистон нисбати шаҳрванд Ғозиев Ҷалолиддин соли таваллудаш 1977 сокини шаҳри Бӯстон бо дастраси талаботи моддаи 338 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ яъне ғайриқонунӣ додани қитъаи замин парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. номбурда ки қаблан дар кӯчаи Гулистони шаҳри Гулистон соҳиби манзили иstiqоматӣ буд, ин манзилро фурӯхта бошад ҳам боз қисми аз заминҳои атрофи онро, аниқтараш қитъаи замин дар масоҳати 2 сотиқро ки қисме аз он ба тавозуни заминҳои маъмурияти шаҳр мансуб аст, бетартиб додани ҳуҷҷатгузорӣ, дахлдории ҳуқуқдиҳанда худсарона ғайриқонунӣ ҷудо карда ба як нафар бар ивази 41600 сомонӣ фурӯхтааст. шарҳи ин ҷиноят дар гузориши навбатӣ. 1 сотиқаш $2000. 2 сотиқ шароит мебардорад. 30,000 сомони маблағ як бор додам. Гуфтанд ки ин кас кори будангир, хони сохтангир, ман ҳуҷҷатошо кардам метиҳам. Баъд аз камтара вақт ки гуфтанд ҳамсоя ки харидан ҷи гуфтанд ки 4 метри заминат ягон ҷо дахолат намекардааст. ҳайати гурӯҳи тафтишотӣ бо ҷалби мутахассисони кумитаи идораи замин ва корхонаи давлатии фаръӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқули шаҳри Гулистон санаи 22 июл дар қитъаи замине аз тарафи Ҷалолиддин Ғозиев ба дигар шахс дода шуда санҷиши комплексӣ гузаронида муайян намуданд ки дар қитъаи барои бунёди манзили истиқоматӣ ба масоҳати 0,2 га ҷудо карда шуда 138 метри мураббаъш ба қитъаи замини шаҳрванд Насимхон Валиев соҳиби кунунии манзили қаблан ба Ҷалолиддин Ғозиев тааллуқ дошта мансуб буда 0,62 метри мураббаъ ба заминҳои зери майдони ҳудуди шаҳри Гулистон тааллуқ дорад. амали содирнамудаи шаҳрванд Ғозиев ғайриқонунӣ ва қонуншиканӣ нисбати моликияти давлат яъне замин мебошад. ҳаминҷо хатогӣ гашта ки 0,88 квадрат заминро замини ҳукумат дар омадагӣ будааст. кормандони прокуратура ҳамина муайян карданд. آیا شما وکالت جدا کردن قطعه زمین رو داشتید یا نه نداشتم. شهروند غازیف جلالالدین نجم‌الدینویچ بر عوض 41600 سومانی به شهروند طاهر خورشید قطعه زمین رو به مساحت 002 گا از حساب زمین‌های محل اهالینشین حدود شهر گلستان غیر قانونی جدا کرده داده است. بنابراین از طرف پروکراتورای شهر گلستان نسبت غازیف جلالالدین نجم‌الدینویچ با ماده 338 علاوه 1 قسم 1 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده. این زمان با پرونده جنایتی مذکور تفتیش ادامه دارد. аз ҳисоби замини тород шуда ба даст овардани даромади пулӣ дар ҳолест ки барои ҳамагон маълуму равшан аст ки замин моликияти давлат буда истифодаи босамари он вазифаи ҳар як шахс мебошад. бо мақсади коҳиш додани шумораи садамаҳои нақлиётӣ ва эмин нигоҳ доштани ронандагону мусофирон тибқи фармони роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ роҳбарияти бозрасии давлатии автомобилӣ амалиёти навбатии тасмаи бехатариро роҳандозӣ намуд. амалиёти мазкур то 20 августи соли равон дар тамоми қаламрави мамлакат идома меёбад. тафсилот дар гузориши ҳамкорони мо.
ба маълумоти кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар давоми 7 моҳи сипаришудаи соли равон дар қаламрави мамлакат бештар аз 713 000 қоидавайронкунии роҳу нақлиёт ба қайд гирифта шудааст. аз ҳисоби умумии қоидаситезиҳо бештар аз 143 000-аш ба набастани тасмаи бехатарӣ рабт доштааст. ҳоло он ки дар дилхоҳ давлати дунё ҳангоми дар мошин нишастан ронандагону мусофирон ҳатман тасмаи бехатариро мебанданд, яъне дар кишварҳои мутамаддин ин ба ҷузъи муҳимтарини ронандагӣ табдил ёфтааст. мутаассифона дар кишвари мо чунин нест. кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон иттилоъ медиҳанд ки як сабаби афзоиш ёфтани марги одамон дар натиҷаи садамаҳои нақлиётӣ маҳз ба ҳамин рабт дорад. аз ин рӯ давоми 20 рӯз дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ амалиёти тасмаи бехатарӣ гузаронида мешавад. таҳлилҳои гузаронидаи раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон нишон медиҳанд ки вақтҳои охир дар кӯча ва роҳҳои автомобилгарди ҷумҳурӣ вазъи содиршавии ҳодисаҳои роҳу нақлиёт ташвишовар гардида боиси фавти мусофирони дохили воситаи нақлиёт ва ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштани онҳо гардида истодааст. гузашта аз ин аз назар гузарони ҷои ҳодисаҳои роҳу нақлиёт ва воситаи нақлиёт собит менамоянд ки дар аксари ҳодисаҳои роҳу нақлиёти рухдода мусофирон хусусан ноболиғон дар курсии пеш нишаста тасмаи бехатариро истифода намебаранд ки чунин беаҳамиятӣ ба оқибатҳои вазин оварда мерасонанд. тибқи таҳлилҳои гузарондашуда зимни бурдани назорат аз болои ҳаракат дар роҳ дар 7 моҳи соли ҷорӣ аз тарафи кормандони бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон зиёда аз 713 000 қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳ ошкор карда шудааст ки аз ин қариби 143 000 қоидавайронкунии вобаста ба тасмими бехатариро набастани ронандагон ва воситаи нақлиёт ташкил медиҳад. ҷараёни баргузории амалиёт нишон дод ки ҳолатҳои сарфи назар кардани тасмаи бехатарӣ чӣ аз ҷониби ронандагон ва чӣ аз тарафи мусофирони дохили нақлиёт махсусан нафароне ки дар курсии пеши нақлиёт нишастанд хеле зиёд аст. дар ҷараёни амалиёт даҳҳо нафар ронандагон барои риоя накардани ин қоида дастгир ва ҷаримабандӣ карда шуданд. бояд зикр намуд ки тасмаи бехатарӣ ҳангоми дар воситаи нақлиёт нишастан яке аз василаҳои муҳимтарини таъмини амнияти ҳам ронанда ва ҳам мусофирон ба шумор меравад. ҳисоб карда шудааст ки дар ҳолати рух додани садама тасмаи бехатарӣ хавфи маргро то 3 маротиба кам мекунад ё то 70% одамоне ки дар вақти садама тасмаи бехатариро бастанд аз марг наҷот меёбанд. бо назардошти ин бояд бастани тасмаи бехатарӣ ба ҷузъи муҳими маданияти ронандагии мо табдил ёбад, зеро бо ин восита мо ҳаёти худу дигаронро аз хатар эмин нигоҳ медорем. хотиррасон менамоем ки мувофиқи талаботи банди 3 қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти рақами 323 аз 29 июни соли 2017 ба тасвиб расидааст, ронандаи воситаи нақлиёт ӯҳдадор аст ки ҳангоми ҳаракат тасмаи бехатариро бандад ва дар ҳолати аз тарафи мусофир дар курсии пеш нишаста набастани тасмаи бехатарӣ воситаи нақлиётро ба ҳаракат надарорад. мутаассифона солҳои охир ин намуди қоидавайронкунӣ яъне набастани тасмаи бехатарӣ барои ронандагон ва мусофирони дар курсии пеш нишаста кори муқаррарӣ гардидааст. мувофиқи ҳисоботҳои оморӣ дар давраи сипаргардида дар қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон 621 ҳодисаи роҳу нақлиёт ба қайд гирифта шудааст ки дар натиҷа 268 нафар ба ҳалокат расида, 644 нафари дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. дар охири барнома ёдрас менамоем ки барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ оиди қонуншиканиҳо ва кирдорҳои зиддиқонунӣ маълумот медиҳад то ин ки шаҳрвандон хатои дигаронро дида роҳи дурусти зиндагиро интихоб намоянд. мо гурӯҳи эҷодии маркази матбуоти вазорати корҳои дохилӣ хоҳони рӯзгори осудаи шумоем. то дидори навбатӣ хайр. шумо мехоҳед хариди фоидаовар бикунед, пас марҳамат ба мағозаи беҳтарин. молҳои техникӣ аз брендҳои ҷаҳонӣ бо тахфифи махсус ба ҳама намуди молҳои мо. суроға кӯчаи озодӣ паҳлӯи факултаи филологияи тоҷик. мағозаи беҳтарин, шитобед то хариди қулай намоед.